ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сабадрон Дайво Ласети ҳастад ки соли бароишаш 2006 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абё мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад, электропакет, балон 90%, диска, салон тоза, радной краска, магнитофонамаш кор мекунад. Мошин ягом расход надорад. Мошин мега тоза, фақат мегири ҳайв мекунем. мошин дар шаҳри Ватан дар айни ҳол нархаш 37,000 сомония ки дӯстони азиз боз арзон мекунем, мега муомила дорад ва вариантҳои алишам ҳастанд. яъне ки мерседес сечкаҳои объёмни кати алиш мешавад ки опел астраҷи кати ё ки опелои бечка кати, яъне ки опел дути объёмни кати алиш мешавад. дӯстони азиз, хеле вариантҳо ҳастанд. сечка, астраҷи, яъне ки бо ҳастанд опелои дути, яъне ки сотка кати алишам мешавад. болоиш сумметия мегӯяд, яъне ки мошин агар қимат бошад болоиш шумода сумметия. дар рақамҳои расияшон WhatsApp пайваст доранд, ҳам ҳардуш кор мекунад, ҳам номеро, ҳам WhatsApp. маърамат тамос гирем, бештар маълумот гирем, срочнай ҳам алиш ҳам фурӯхта мешавад бо нархи арзон када метия. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон Дайво Nexi ҳастад ки соли бароишаш 1995 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 5 балони нави қати запаскаш мега 80% мегад. хоб салон тоза, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. ҳолати мошин 100% мега бо нархи арзон мефурӯшад, мега срочна сум дар кора 13000 сомония ки дӯстони азиз боз муомила мекунем. як-ду ҷо краска мега камтарак безе шудаги, ду ҷош мега камтарак сарапина хат бурем хештаги, немеха камбудия мега дига ҳама ҷош 100%. аз 13000 сомонӣ боз мегад савдо ва муомила. мошин дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда қарор дорад. Дайво Nexi. рақамошон аст, ҳардаш кор мекунад. рақамошон билайна мо кор мекунем. дӯстони азиз, маърамат тамос гирем, бештари маълумоташ аз ҳамин рақамҳо гирем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp мотон подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон BMW 3 Series ҳастад ки соли бароишаш 1993 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадавои кадага, 4 балони нав, 4 диска. мошина мега фақат ҳам як фарш нест, мега фарш намедон шикаст, амиша алиш мекунем, мега нами ай пеш як тарафаш амира алиш мекунем, мега дига ҳама ҷош 100% хадавои кадаги. мошин дар состоянии кория. мошин дар шаҳри Панҷакет айни ҳол дӯстони азиз нархаш 20000 сомония. дига маълумотои пурра қати телефон кади срочна мега сум дар кора. ба ҳамин хотир мошина фурӯш намода. номерошон аст, дар рақамошон WhatsApp пайваст доранд. маърамат ёки занг дар WhatsApp шон нависен, бештар маълумоти пурраша аз ҳамин BMW соҳибош гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон Opel Vectra A ҳастад ки соли бароишаш 1995 сола ки бензини холияи мошин умуман газадагӣ нестае. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балони 80%, 4 калпакҳои худаш, салон тоза, магнитофон, радной краска, яъне ки мошин ягон ҷош ягон сарапина задаги пӯшидаги умуман надорад. мошин мега дар хона хуб мега ба ҳамин сабаби ки камтар сум зарора мега срочна мошина бо нархи арзон мефурӯшад. мега мошин 23000 сомония ки дӯстони азиз боз муомила ва савдои хубам дорад. срочна мега сум дар кора мега ба ҳамин хотир мошина мефурӯшад. мошин тозаи 95 сол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ қарор дорад. сета рақамошон аст, ҳар се рақамошон кор мекунад. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои ахирагиш, рақамҳои Россия ҳастанд. дар рақамҳо имои WhatsApp дорам бардон. срочна кадоме ки мехарад боз муомилаи хуб дорад. маърамат дига маълумотша гирем.
мошини фурӯшии навбатии сабаҳадрон Daewoo Nexia астае, ки свети сафед соли барои 1995 солае, ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошина мега нав ай краска бурварда мега мошин краскаи нав кадаги астае 4 балони 80%, салоншам тоза, электропакет, раднои краска, мошин обшим тоза мега расходча кадаги мега расход надора, умма фақат мегири газ медиҳи. 100% мега бе камбудӣ. Мошин дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ки шаҳри Бухтар қарор дорад. Нархаш 18000 сомонае, ки боз арзонтар, муомилаи хуб дорад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия аст. Имо васаб пайванд дорад дӯстони азиз, муомилаи хуб дорад. Марҳамат кадом метавонед ки хеле нексихар бошен, яъне ки савдои хуб дорад. тоқа вариантҳои сум дар кора мега соҳибшон марҳамат дигар маълумоташа аз ами рақамҳои поёмда ёки аз рақамҳои Тоҷикистон гирен срочна мегӯяд. шумо агар хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира дошта бошед, марҳамат роҳ гиред, эълон фурӯшда мемонед. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадрон мошини мусофиркаш астае, ки Hyundai Starex соли барои 2000 солае, ки дизеля абиё моторош 2 литри простой, коробкааш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техника, раднои краска хеле серебристи, салоншам тоза, скамейка, 4 диска, 4 балонаи средни. дигар маълумотои пурраша мега фақат телефон кардед ёки бен аз пеш бинед мега мошин бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар территорияи Душанбе қарор дорад. кадоми харидори аниқа мега бо савдо ҳам дорад. марҳамат дӯстоне ки ҳам хали Hyundai астар, яъне ки сироқ кадан 2000 сол, яъне ки нархҳои арзонтар гуфтан. ина ба шумо мошинои хуб, яъне ки мошини мусофирка Hyundai Starex метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед, ки арзон када гирен фақат одамони харидор. аз шумо хоҳиш аст ки лайк бепула монед ва навори моро имконият дошта бошед дар WhatsApp мотон ҳамин силкаша подлиса кунед, хеле кори хуб мешавад. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадрон Opel Sedan астае, ки Opel Astra F дар кузуфи Sedan соли барои 1990 солае, ки не ки мошин мега ранги сасрин 97 ам хелбория, ки стилша дига кадаган бадурон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотороша не ки 1.8 литр гуфтага аст соҳибшон. коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 100% мега ҳуҷҷат надора, мега мошин камтара дига арзон мекунад, мега беҳамон арзон бо камтара дига арзон мешавад. 19500 сомонӣ дӯстон азиз, ки савдош дар назди капоти мошин умуман мега аз шумо илтимос ки ба телефон савдо накунед. харидори конкрет мега биёен аз пеш дар пеш капоти мошин камтара дига муомила дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. агар ки мошин ки савдо нашида бошад, шумо метавонед рафта бинед ва савдо барои ки мошин дина уже аз фурӯшда баромада буд. марҳамат тамос гиред, бештар маълумотша гиред. мошинчаи фурӯшии навбатии сабаҳадрон Mercedes 190 астае, ки соли барои 1991 солае, ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторош 1.8 литр, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега полни худ стили объёмни мошин тайёр кадагия мега ягон расход надорад, фақат мегири ҳай мекунӣ ҳама ҷош 100%, 4 диска, 4 балонаи 80%, салоншам тоза, ягон задаги пуштагиша нагуфтагиам бардони азиз, яъне ки газ бензин ҳардаш кор мекунад. бе ягон айб гуфтаги аст соҳибшонам. хеле маълумоти пурраш ягон айб надора, мега ба кадом метавонед хай харидани бошед, пурра маълумотша мегирен. нархаш 27000 сомоние, ки савдо муомилаш дар назди капоти мошин аз шумо хоҳиш ки фақат одамони харидор меганда. масалан яхе бардор бисёри баъд занг мезананд, савол метиҳанд, яхелча намефора. марҳамат хай дӯстони азиз, хитом бубинен, мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. мошинчаи фурӯшии навбатии сабаҳадрон Opel Astra F астае, ки дар кузуфи Sedan соли барои 1990 солае, ки не ки 97 кадаге мега соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторош 1.6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. ягон ҷош мега умуман задаги пуштагӣ надорад. раднои краска сафед, мотор мега навай модулай. мошин мега дар ҳолати кория мега срочна сум дар кора мега бо нархи арзон мефурӯшем, ки 16000 сомонӣ, ки бадро 92 сола, не ки 97 кадаги ҳастанд. шумо ки успед карден, агар ки ба шумо ки маъқул бошад, марҳамат дар новияи восия ҳаста, рафта мошина бинен ва қайтишон савдо кунед. нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ хай палибому ягон чи дига серавно арзон мекунанд. намихел мошинчай, намихел чи хел ки дар сота ҳамихел мега ҳастай. камбудиша гуфтагӣ нест бардор, марҳамат занг занед. аз шумо хоҳиш ки навори моро подлиса кунед ва лайк бепултона монед.
мошини фурӯшии навбатии сабаҳбардорон Mercedes-Benz C-классаки сечка соли барои 6995 солаки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 1.8 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 диска, 4 баллони, яъне ки 2 баллони ақиё мега нав аст, дар баллони пеш мега, яъне ки средня аст, элеганса мега 4 дар электропакет, ҳуҷҷатош мега то моҳи январа дорад. яъне ки мошин бо даҷаи савдо ҳам мешава мега, фақат дар назди капоти мошин аккумулятораш мега пачка. дӯстон хай мошин чӣ қадр тоза ка мега, фақат вариантҳои сумкати мега, яъне ки арзон меша бо нархи 42000 сомония ки арзонтар када метия мега дар назди капоти мошин. фақат ҳуҷҷат электропакет баллон нав бо элеганс буда ки 4 дар электропакет раднои красикам хестерибиси номерушам номери соза. марамат мошин дар пойтахта метавонед ки дигар маълумоташа гирем. мошини фурӯшии навбатии сабаҳбардорон ВАЗ 2106 молодёж настаки соли барои 2005 солаки бензини холия мегад соҳибшон газша нагуфтам бензини холӣ. абиё мотораш 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои 70%, 6 моҳи дига ҳуҷҷат, раднои краскам хеле сафед, мошин мега полни худ молодёжне хай бо яго камбуди дошта боша аз соҳибашон мепурсед. мошин дигар маълумотош дар назди капоти мошин ё ки савдо ба телефон намеша дар назди капоти мошин. мошин бо нархи арзон мефурӯша мега 14500 сомонӣ бо савдо дорад. баллон нормални ҳуҷҷат, яъне ки салоншам тоза, диска бо худ молоди 2005 сола мега соҳибшон хай бохтон ани қада гирен. мошин дар территорияи душанбе қарор марамат 14500 сомонӣ. шумо агарам хали мошинои майда, мошинои калон, мошинои боркаш, хона, замин, квартира ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, дӯстони азиз, маърамат маълумот ва сураташро рӯй кунед, рекама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии асаббардорон Opel Astra J астае ки дар кузуфи караван соли барои 6999 солаки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотороша 1.6 16 клапана гуфтага астае, коробкаш механикае, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дӯстони азиз хадавои кадаги мега кондитсионер дорад, кор мекунад. мошин мега гази еврачура дорад. мошин мега тоза, ягон мега кузуфаш тоза, газадаги пӯшидаги надорад мега срочно сом дара кунад, ба хотир мошина фурӯш дамоде. 4 диска, 4 баллонои 80%, кондитсионер, хадавои кадаги, ҳамаш када гази еврачура дошта. бо нархи 32500 сомонӣ боз муомила ва савдо дорад. мошинича кага раднои краска, магнитофон ҳамаш 100%. хай бохтон арзон када мегирад, яъне ки бо маълумотча мегирад. мошин мегад беҳад бад 99 ки нархаш беҳад бад арзон аст. дар территорияи душанбе қарор дорад, нархаш 32500 сомонӣ. маърамат тамос гиред, бештар маълумоти пураша аз ҳамин Opel Astra J гиред. дӯстони азиз, срочно мегад, фақат одамони харидор. хоб баъдон боз такрор шава, агар лайк монед ва навори моро падилса кунед. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, маърамат сурат ва маълумотро рӯй кунед. мо албатта эълонда фурӯшда рекламадонем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.